салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали дӯкони пурасрор. мо имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонои филми ҳаргиз раҳо намекунам амина гулшеозил яъне нурия ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафтии кори мову шумо ба канал обуна шавед, фикру ақидаи худро дар комментария нависед ва инчунин дар видео лайк кунед. ба шумо тамошои бифороғат хоҳонам. амина гулшеозил 3 апрели соли 1993 дар шаҳри Гетеборги, Швейтсария ба дунё омадааст. модари гулше зодаи шаҳри Измири, Туркия аст ва падари ӯ аз таторҳо аст. амина гулше як бародар бо номи Шаҳан Гулше дорад. амина дар шаҳри Швейтсария ба воя расидааст. ҳоло вай дар Истанбули, Туркия зиндагӣ мекунад ва дар он ҷо ҳамчун актриса ва модел кор мекунад. амина бештар ҳамчун намуна шинохта мешавад, аммо солҳои 2015-2016 вай дар силсилаи телевизионии Туркия таҳти унвони ҳеҷ гоҳ таслим нашав нақш бозидааст ва нақши Нур Козанро бозидааст. амина гулше ғолиби озмуни Мисс Туркияи 2014 гардид. чорабинӣ дар студияи Star TV дар Истанбул 27 майи соли 2014 баргузор шуд. пас аз як сол вай тоҷи Мисси Туркияро ба сари вориси худ Аж Чипрал гузошт. гулше дар озмуни Мисс World 2014 рақобат кард, аммо натавонист ба қисми ниҳоии худ дохил шавад. мегузарем ба ҳаёти шахсии амина гулшеозил. аз соли 2017 гулше бо футболбози олмонии асли турк Месуд Озил мулоқот мекунад ва 7 июни соли 2019 ҳамсарон издивоҷ мекунанд. мегузарем ба силсила филмҳое ки амина гулшеозил нақш офарӣ кардааст. соли 2015